даҳҳо сокини Панҷакент дар даст билети ҳавопаймо ба самти Русия натавонистанд аз марзи Тоҷикистону Узбекистон убур кунанду худро ба фурудгоҳи Самарқанд бирасонанд. Мақомоти шаҳри Панҷакент мегӯянд, ки сарҳад ба хотири бемории COVID-19 баста аст, вале нирӯҳои саратбонии Тоҷикистон ва Узбекистон то ҳол дар ин бора чизе нагуфтанд. Таври Азия плюс хабар дод, дирӯз чандин нафар бо талаби таъмини имкони убур ба Узбекистон дар назди ҳукумати Панҷакент ҷамъ шуданд. ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва ҳоло дар студия бо мост. дуруд бар шумо ва метавонед бигӯед, ки оё мусофироне ки билет доштанд тавонистанд худро ба фурудгоҳи Самарқанд бирасонанд? бале шало, мо бо чанд тан аз пайвандони афроде ки билет доштанд ҳамсӯҳбат шудем. онҳо гуфтанд, ки субҳи ҳамин рӯз онҳо марзро убур карданд. аз ҳукумати шаҳри Панҷакент ҳамин рӯз, яъне 5 август, ба радиои Озодӣ гуфтанд, ин мусофиронро ба хотири насӯхтани пули билеташон сарҳадбонон гузаргоҳи саразм иҷозаи убурро доданд. аммо ба гуфтаи наздикон масъалаи насӯхтани пули билет як шарҳи ноҷои мақомот аст, зеро сарҳадбонон баъди гирифтани то 500 сомонӣ баъдан иҷозаи убурро доданд. яке аз пайвандони ин афрод ки зарур нашумори номашро бибарем гуфт, масъалаи пул ситонидани марзбонҳои тоҷик бори аввал нест. ба қавли мусоҳибони мо, вақте ба марзи Узбекистон ворид мешавад, ҳеҷ мушкиле пеш намеояд. вақте ки мо ба мақомоти Панҷакент, аз ҷумла ба раиси шаҳри Панҷакент ва муовини аввалу дигар намояндаҳояш дар тамос шудем, онҳо мегуфтанд, ки ин масъала ба онҳо иртибот надорад ва онҳо дарак надоранд. мо бояд аз қушунҳои сарҳадӣ ба суоламон посух дарёбем. аммо талошҳои мо ба ин мақомоти сарҳадбонӣ натиҷа надод. тавре медонем, дар шимоли Тоҷикистон сокинон аксаран тариқи се гузаргоҳи асосӣ ба Узбекистон мераванд. ваз дар гузаргоҳҳои дигар чӣ гуна аст? бале, аз ин пештар садҳо нафар дар гузаргоҳи дигари марзии Тоҷикистону Узбекистон бо номи Фотиҳобод Ойбек ҷамъ омада хоҳони гузаштан аз сарҳад шуда буданд. идея аз онҳо гуфтанд, ки тавассути Узбекистон ба Русия рафтанӣ ҳастанд ва агар таъхир кунанд билеташон месӯзад. мақомот масъаларо расман шаҳр надоданд, аммо ба сокинон гуфтанд сарҳад баста асту барои гузаштан аз он иҷоза ё даъвати расмӣ аз Узбекистон зарур аст. аммо аз ин пеш чандин корбари радиои Озодӣ низ дар бораи мушкили гузаштан аз сарҳади Тоҷикистон шикоят карда буданд. онҳо гуфтанд ҳангоми рафтан ба Русия ё баргаштан аз он ҷо убури марзи Узбекистон осон аст, аммо дар сарҳади Тоҷикистон мушкилу банд мемонанд. бале, ташаккур барои суҳбат. ман ёдовар мешавам, бо оғози пандемияи COVID-19 дар моҳи марти соли гузашта Узбекистону Тоҷикистон марзҳои худро бастанд ва бо коҳиши беморӣ борҳо аз эҳтимоли боз шудани марзҳо сухан рафт, вале масъала ҳал нашуд. феълан ба таври истисноӣ ба чанд гурӯҳи сокинон барои убури марз иҷоза дода мешавад.